ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба кулли модарои азиз, бародарои азиз, хоҳарои ки тамошо мекунед, саломи хидмат ба ҳаматон мерасонам. бародарои азиз, видеонавори кам-камаке ки ман мондум, беҳад бисёр нашоти ҳамин Меҳробҷон пурсида будем ки чӣ шида ки оператсия кард. Бале алҳамдулиллоҳ ки Меҳробҷон оператсия кард, билет харид дар Тоҷикистони Меҳробҷон. сад шукри худо ки ҳамин ха дастгирӣ кардем, ҳамин ха дарҷ кардем. ҳозир Меҳробҷон хуб аст, баъди оператсия баромадагӣ хуб аст. ба чӣ хотир ин видеоро дер кардестем? ба хотире ки ҳар як зборе ки мешид, бародарои азиз, мо ҳама ин збороро маҳкам кардем. баъзе ноҷавонмардое буданд ки канали моро жалба зада буданд, маҳкам карда буданд. ба ҳамин хотир ҳар як ин зборҳо маҳкам шиданд. барои чӣ як сухана фаромӯш накунед ки ҳар чӣ худо хост ҳамон мешавад, на ин ки ҳамун ноҷавонмардо. ба ҳамин хотир ҳар як зборе карда будам, алҳамдулиллоҳ ҳамаш маҳкам шидагиянд. ана ҳамашам видео ҳаст, видеошон ҳаст. гарчанде канал маҳкам буд, мо рафта зборҳоро закрит карда будем. ҳамаш видео монтаж тайёранд. иншоаллоҳ ҳар рӯз пастараса мекунем видеоро партон. бародарои азиз, ҳаматон да ҳазор раҳмат барои Меҳробҷон ки дастгирӣ карден, бетараф наистоден, суханои хуб наистоден. ҳаматон да ҳазор раҳмат. бо ма видеои пурра Меҳробҷона мемонам. дар ахир тамошо мекунем бародарои азиз, хичон гап задагиянд. баъди оператсияшам Меҳробҷонам мебинем бародарои азиз. як чиз дига ногузарам монад, бародарое ки бедокументен, аз ҳаматон хоҳиш мекунем муддати як рӯза, ду рӯза, як ҳафта наброен ки редҳо бениҳоят дар Москва ва аз бин рафтед. дар метроҳо ҳам, дар тамоми кӯчаҳо гаштесам лесо, дар не толка дар Москва, дар ҳамаи шаҳрҳози рафтеса бародарои азиз. ред хоҳиш аз ҳаматон мекунем, эҳтиёт кунед бародарои азиз, эҳтиёт кунед бо мегумтон. ва касое ки сафарҳо ба кадом давлате мехоҳем, ба ватан мехоҳем, ки аз ватан мехоҳем биёен, ба кадом давлате мехоҳем ки сафар кунем бародарои азиз, ана ҳаминҷа номро мемонад, номрои авиакасаи хидмат бародарои азиз. метавонед ки занг дар Россия бошед, метавонед ки занг бизанед. аз давлат берун бошед, метавонед ки дар ҳамин WhatsApp муроҷиат кунед. билетҳои мо электронӣ ба тамоми дунё, рӯи дунё ҳаст бародарои азиз. метавонед ки дастрас кунед бо нархҳои дастрас, бо банги намегӯям нархҳои арзон, нархҳои дастрас метавонед ки ба шумо мақсад пешниҳод кунем. ва билетҳоро электрони паспортро мепардем, электрони бадили пир, ҳамаш дар хидам ҷавоб мегӯям бародарои азиз. метавонед ки билетҳоро бадили пир харидорӣ намоед бародаро. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки барои пешравии мо, барои чӣ мо фақат аз шумо чия паделитсия кунед ва ба дигару равон кунед. якта лайк шимонед, бениҳоят хурсанд мешавем ва бениҳоят пешравии мо ҳам ҳаракат мекунем ки як ниёзманди, як бародари дараҳ мондагия дастгирӣ кунем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад бародарои азиз. дар охири як чиз гуфтанем, бисёр бародаро муроҷиат мекардем барои реклама. бародарои азиз, касое ки бизнесмен ҳастед, касое ки магазинҳо доред, касое ки чӣ намуди мехоҳед ки дар канали хайри моҷи рекламатон брава, бародаро дар ҳамин номри авиакаса занг бизанед. иншоаллоҳ ки суҳбат мекунем, ҳамкорӣ хоҳем кард. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. видеоро ай Меҳробҷона баъди оператсия тамошо кунед. салому алайкум. бародарои муҳоҷиро, худо дар ҷое бошен, зинда бошен. хай бародаро оператсияи Меҳроба хай ҳама медонед, хайри муҳоҷирай чимон ки мақсад ҳамин қадар 500 000 гуфта буданд дар ин Москва нашид. хай мо ин ҳозир айни ҳол дар аэропорти Жуковский. мо чӣ кардесем акаҷоно бародаро, хай дами чишкарташ 186 000 ҷамъ шид. 60 000 ша расход кардем дар балиса рафтана омадана, ҳамаи ренги дошта расход кардем. исусо баъд бо айми монд 126 000 дига мондак. айу бо билет гирифтем, 4 кас монда, ҳамун дута духтари майдак монда гуфта будам, омадагӣ будем. хидмда Меҳробда. ха аллоҳ ҷойда бошен, аллоҳ нигаҳбонтон боша, эмонтонам мустаҳкам куна, аида бо худованд сумдортон куна. мо бародаро рафтесем барои ин сумда нашид 100 ҳозир камш монд. мо билет ки гирифтем камш монд, мерем дар Тоҷикистон бишав. агар иншоаллоҳ ба ҳамин сум мекунемаш ки хай нашава. бо мисол хай бо ки агар ки мисол кадан оператсияра бо мегирем, видео мекунем, ба шумо равон мекунем бародаро. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои муҳоҷир, худо ҳама дар паноҳи худаш нигаҳбон боша акаҷоно. мо ин ҳамин Тоҷикистон рахтем, айни ҳол дар
چیز جوکوفسکی аэропорт جوکوفسکی ایستادگی سکم بکنم. با اپیراتسیا کردیم برادرو کامیرا میکنیم میپردازیم خدا نگهبان تو